ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Rule DJ. имрӯз 24 ноябри соли 2022 1000 пул бо қурби давлатӣ 163 сомонӣ ва 50 дирам ва қурби интиқоли маблағи Алиф Банкам ҳамин гуна мебошад. $100 1021 сомонӣ ва қурби интиқоли маблағ 1003 сомонӣ. дар имрӯза навормон 12 та мошинҳои фурӯшӣ мешаванд. нархҳо ҳамагӣ аз 14000 сомонӣ сар мешаванд. Opel, Astra G, Vectra B, Mercedes, Astra F, Zafira, Mercedes Sprinter, Hyundai Sonata, Toyota чанта ҳастай, Hammer ҳастай, Mercedes GL 350 ҳастай. хулас мошинҳои хуб, мошинҳои арзон ва срочни бисёрай, мошинҳо барои кор карданам бисёрай дӯстони азиз. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо мошини фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. Daewoo Nexi соли барориш 1995, 1.6 литр мотор, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100%, то декабра ҳуҷҷат дора, аккумулятор нав, лапкош варид надора, 4 баллон нав, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 14000 сомонӣ, боз савдо мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран дар таги нархаш навистагиаст. Opel Astra G соли барориш 2002, кузов хэтчбек, 1.6 литр мотор, сӯишвориш бензин, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ходовой 100, мотор 100, 1.6 инжектор, 4 баллони нав, бензини холӣ, газ задагӣ нест. краска кор дорад. нархаш 53000 сомонӣ, боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Opel Vectra B соли барориш 2000, 2 литр мотор, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хубай, техосмотр 1 сола, нархаш бошад 46000 сомонӣ, боз савдо мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, абиби мотору ждияй. Mercedes W124 соли барориш 1992, задний привод, 2 литр мотор, сӯишвориш дизел, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки состояниш норм, савдо дар назди капоти мошин мегзара. нархаш бошад 30000 сомонӣ. ҳам алиш мешавад, ҳам фурӯхта мешавад. ва мошин дар шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. ин ягона мошини дар ҳамирӯза навормон мебошад ки аз шаҳри Душанбе нест. дигар ҳамаи мошинҳо аз шаҳри Душанбе мебошанд. Opel Astra F соли барориш 94, кузов хэтчбек, 1.6 литр мотор, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ин гапҳои соҳиби мошин фаврӣ фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомонӣ, боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Opel Zafira соли барориш 99, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки срочно продаётся, срочно ходовой мотор, коробка дар ҳолати бениҳоят хуб қарор доранд.
алиш намешавад, алиш пешниҳод накунед, срочно сум дар кора барои ҳамин фурӯхта мешавад. Савдо фақат дар назди капоти мошин. метавонед любой вақт занг занед, мегӯяд соҳибаш, не ки фақат харидорҳои аниқ. нархаш бошад 55 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. марҳамат. Mercedes Sprinter соли барориш 2006, объеми мотор D, сӯишориш дизел, коробка передач механика. хай мошин гуфти русо рабочая лошадка, ира мегириву кор мекунӣ, соҳибаш мегӯяд ки ҳам фурӯш мебошад ё ин ки ба иҷора дода мешавад, лизинг. дар шаҳри Душанбе қарор аст, нархаш бошад 90 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтем, ҳам фурӯхта мешавад, ҳам иҷора дода мешавад, яъне лизинг. занг занед, пурсон шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо дамхали мошинҳои маъқул бошанд ки барои кор бошанд, яъне ҳамин корӣ, барои такси беҳтарин бошанд, барои маршрутка, барои мисол ягон хел лабо, хулас тангем, старекс, ҳамин мошинҳои корӣ агар шумо да маъқул бошад, дар комментария нависед. мо кӯшиш мекунем то ки дар ҳар як видеомон ба камиш ята дутам хали мошин пешниҳод кунем. именно мошини корӣ. фақат ки нависен чӣ хали мошини корӣ, яъне мошини корӣ ки таксигӣ бошад, ки мошини корӣ ки мисол бор бара, мисол ранги лабо. Hyundai Sonata соли барориш 2006, 2 литр мотор, сӯишвориш газ, фақат ва коробка передач бошад, автомат. соҳибаш мегӯяд ки мошини хуб, лодка борӣ мерад, як хел ҷош краска талаб. нархаш бошад 46 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, коробкаш автомат. Toyota Vitz соли барориш 2009, кузов универсал, передний привод 1.3 литр мотор, сӯишвориш бензин, коробка передач, автомат. соҳибаш мегӯяд ки вагон 17 рӯз пеш овардем, мошин дар ҳолати олияй, мотор 1.3, ҳуҷҷати солона кардагӣ, оинаош сафед кардагӣ, салонош тоза, камрасход. барои такси варианти зурай, старт стоп, отпечатка, комплектатсияи фул. нархаш бошад 73 500 сомонӣ, доллар, рубл дар рӯи экран, боз нархи мошин савдо мешавад. марҳамат. Toyota Prius ана ин мошини беҳтарин барои таксӣ мебошад, 2011 сол, передний привод 1.8 литр мотор, гибрида дӯстони азиз, коробка передач, автомат. Toyota Prius вагон мегӯяд соҳибаш дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошина барои хидм тайёр кардагӣ будам, баъди вагон химчисткаву полировка кардемша, обслуживания батарея кардем. батареяш дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. гарантия метив мегӯяд соҳибаш, ходовой 100%, двигатели 100%, мошин 100% тайёрай барои истифода бурдан. расходаш ҳамагӣ 4 литр дар 100 километр. присягнед 4 литр. беҳад мошини камрасход, беҳтарин мошин ман фикр мекунам барои таксӣ. фаро селупа, дискои 17, комплектатсия S Touring, 2 калид дора. мошина барои хидм заказ кардагӣ будам, мошин тозаяй, беҳтаринай. ҳуҷҷатош солона, сабаби фурӯхтан ин харидани хона мебошад. каме ҳам савдо мешавад, савдои хуб мешавад дар назди капот. ако савдои хуб дар ҷа разумни торг навистагӣ, ман хеле таъҷҷубаш кардам. любой проверкаам метавонед гузаронед. нархи мошин 114 000 сомонӣ. хай нархшам соз будай ва савдо ҳам мешавад. марҳамат дӯстони азиз, кадомеда ки Prius махқулай, марҳамат. Хамер соли 2007. Хамер лимузин. Акай мошина чиста барои
اما خاطر موندم که این ماشین در اعلان دیدیم و خواستیم پیشنهاد شما کنیم. رنگش سفیده، полный привод 3.7 литр мотор, существующий бензиной, коробкаш автоматай. Соҳибаш мегӯяд ки срочно сум дар корай, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мегирӣ сразу пул кор мекунӣ. Беҳуда занг назанед, илтимос. ҳуҷҷатҳо ҳамаш то ноябри 2023, тонировка ҳам то ноябри 2023. 4 баллони навқатияй запаска аст. нархаш бошад 165 000 сомонӣ. савдо мешавад, алиша мешавад. хай ин мошина мошини корӣ мебошад. ва гуфти рӯзҳо по традитсия дар охир як мошини қиматтара пешниҳодтон мекунем. Mercedes-Benz GL 350, полный привод 7.5 литр мотор, сӯишвориш дизелай, коробкаш автомат. соҳибаш мегӯяд ки срочно фурӯхта мешавад, арзон додастам, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, занг занед, фақат харидори аниқ. ҳама одаме ки мефаҳма GL дизел чӣ мошине, ҳама одам занг занад. нархи мошин бошад 399 000 сомонӣ. савдо мешавад, иваза мешавад. мошин такрор мекунем 2014 солай соли бароришаш. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. кадоме ки видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 12 монен бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментарияи шумо лайки худамонро мемонем. ва чӣ хеле ки дидем бародаро дар имрӯза видеомон мошинҳое ки барои коран, яъне мошинҳои ми сумкор мекардагӣ бисёртар буд. як чандта буд, ҳам спринтер буд, ҳам лимузин буд барои туй, ҳам такси буд, приус, витсам, Toyota витсам мошин барои такси созай. خلاص مرحمت دوستان عزیز، اگر شما دم خیلی ماشینایی که هم ماشینا رو میگیری و سوم کار میکنی معقول باشه، نویسین در کامنتاریا، کوشش میکنیم هم خیلی ماشینا رو در هر یک ویدیومون پیشنهاد کنیم. باز یک فکر دیگر دوستان عزیز، اگر شما در همین اینترس نباشه که مثال ایکاری مارشروتکا آدم چند سوم درآمد میگیره، ایکاری تاکسی آدم چند سوم درآمد میگیره، همین خلاص همین کارهای خوین فهمیدن چه خیلی کارن و چی ان درآمدشون چه خیلی، چی مشکلی دارن، چی خوبی دارن، нависен дар комментария. иншоаллоҳ ваъда наметем, не ки иншоаллоҳ агар бинем ки хоҳишмандо бисёрай, мо кӯшиш мекунем ягон хешинос ёвем, ягон одама ёвем ки ба мо ҳамо маълумотҳои даркория оиди коруш гап занаву мо як видеоҳои хуб, видеоҳои даркорӣ барои мардуми худмон тайёр кунем, чтобы ҳама фаҳма ки мисол кори такси чӣ хелай, кори маршрутка чӣ хелай ва дигару дигар. имина дар шаҳри Душанбе. То боздид, барори кор худо нигаҳбон, дастгирии шумо ба мо бениҳоят дар корай. Подписаться کنید، لایک کنید. تا بازدید.